сиёсати хиратмандонаи роҳбарони олимақоми тоҷикистону қазоқистон замина фароҳам овард ки ду халқ дар фазои дӯстӣ ва бародарӣ зиндагӣ намуда муносибатҳои таърихӣ ва арзишҳои муштараки худро боз ҳам густариш бахшанд. Дар доираи ин ҳамкориҳо тибқи дархости ҷониби Қазоқистон аз 20 то 21 сентябр дар шаҳри Алмаатои ҷумҳурии Қазоқистон намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллии вилояти Хатлон доир мегардад. ҳамзамон дар гӯшаҳои гуногуни намоишгоҳ барои сокинони шаҳри Алмаатои ҷумҳурии Қазоқистон молу маҳсулоти саноатии истеҳсоли Тоҷикистон муаррифӣ хоҳанд шуд. Ин тадбири муҳим дар густариши равобити иқтисодию тиҷоратӣ, ҷалби сармоя ва пайдо намудани шарикони ҳамкор заминаи мусоид фароҳам оварда дар афзоиши минбаъдаи гардиши савдои хориҷии ду мамлакат нақши барҷаста мегузорад. Марҳабо ба намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллии вилояти Хатлон. 20-21 сентябр, шаҳри Алмаатои ҷумҳурии Қазоқистон.